имрӯз 20 апрел 8 нафар варзишгар аз шаҳри Турсунзода ба Ҷумҳурии Қазоқистон гусел карда шуданд. Ин варзишгарон зимни мусобиқаи байналмиллалӣ аз рӯи намуди варзиши таэквандо ITF дар шаҳри Павлодари Қазоқистон маҳораташонро нишон хоҳанд дод. Дар маросими гусели варзишгарони наврас намояндагони бахши кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳр, инчунин падару модарони онҳо иштирок карданд. албатта пеш аз ҳама бояд ҳар як варзишгари тоҷик, ҳар як варзишгари тоҷикистонӣ бояд шукронаи сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро карда бошанд, зеро ки ҳамаи шумо таърихи оинаи дилгӯ мебинед ки имрӯз дар тамоми манотиқи кишвар чӣ толорҳои варзишӣ, чӣ майдонҳои варзишӣ барои умуман ба тарзи ҳаёти солим машғул шудани ҷавонон наврасон аз тарафи кумитаи ҷавонон варзиш ва сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз тарафи худи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. Шоҳрух Нуралиев, Муҳаммадазим Ҷалолов, Бурҳониддин Одилҷонов, Файзлозода Муҳаммадулло, Исҳоқи Холиқзода ва Ситора Мирзо Раҷабова таҳти роҳбарии устодашон Шавкат Одилов зимни ин мусобиқаи бонуфуз ширкат хоҳанд дошт. мо хеле шод ҳастем бо дастгирии раиси шаҳр ки фарзандои моро дастгирӣ карданд. Бо роҳбалади онҳо акай Шавкат чандин мусобиқаҳо шуд ки рафта ҷойҳои намоёнро мегиранд. боварии комил дорам ки имрӯз ҳам бошад фарзандони мо рафта ҷойи намоёнро ишғол мекунанд. варзишгарони наврас рӯзи 25 апрел ба шаҳри Турсунзода бармегарданд. онҳо ният доранд ки сазовори ҷойҳои ифтихорӣ шуда бо медали тилло ба ватан баргарданд. бояд гуфт ки дар ин мусобиқаи бонуфуз танҳо 8 нафар варзишгари Турсунзода Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд.